салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадем ба канали оилавии мо. влоги имрӯзаи мо асанам хел кори хона сар мешавад. гӯем имрӯз як влоги хонагӣ мекунем. иҷа боша модда саҳарӣ, мо боша аз қафои намхе корои хона, парядкакуниву тозагӣ. марама тамошо кунед дӯстони азиз, видеоро то охириша ва ҳатман фикру ақидотро навистана фаромӯш накунед. боз иншоллоҳ оянда дар бораи дигар чизҳои Корея, мисол хеле ки аз ман хоста будед ки дар бораи кор дар Корея, мисол оили ки меёнад чӣ қадар аст, боз квартира чанд сум меистад, ана ин чизҳо боз оянда иншоллоҳ планҳо ҳаст, маълумот медиҳем. ва влоги ҳозираи мо хеле ки гуфтам, влоги хонагию, парядкакуниву боз камтарак прогулкаву анам хел мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, то охири видео тамошо кунед, бо мо бошед ва дастгириро фаромӯш накунед, зеро пешравии мо танҳо аз дастгирии шумо вобаста аст. ман бисёртар ҳамин гӯем бегаҳиёда уборка кардана дӯст медорам, барое ки саҳар мехези уже ҳамаи ҷо тозаҳак, парядка ҳамаи ҷо. ҳозир боша мода саҳарӣ, не ки ман дина бегаҳ уборка накарда будам. ҷаҳози якҷоя мекунем. анаҷа бошад дӯстони азиз, нами дорое ки ҳамаша дидестен, инамиёра Мансур поёнда буд фуровардай. намхе ҳамашани парядка карда монд, ҳарчи ки одати хеле чизора ҳар чиз дар даҳанаш карда надора. барои мегира намхе прост намхе бозӣ мекунад, тид мекунад, мепартояне ки ягон чиза даҳанашда намекунад. анамиёра боша ҳозир намиҷа да коробкачара парядка мекунем, мемонем. ёра ма ҳамон вақти ай Тоҷикистон омаданам, аямҷо оварда будам, инавидан чанд пачка паристамол овардам, як гала намхе паристамол овардагӣ. нами ма чӣ мекунам, ҳама вақт аптечка тайёр карда мемонам ки кӯдаки майда мисол яки тасвир овардан дора, яки чӣ мешавад, барои ҳама вақт намхе як аптечка гӯем тайёр карда мемонам. градусникора боша инаишаи Тоҷикистон овардагӣ будам. анаиша боша ҳамон вақте ки дар карантин будем, вақти омадан мо дар карантин будем, намҷа ай тарафи ҳам давлат чанд чиз оварда буданд, мисол градусник, боз чандамо доруву бо спрей, эне чӣ мегӯянд, спрей мегӯем, антисептик, намхе чиз оварда буданд. иша боша ай Тоҷикистон овардагиам. хеле дӯстони азиз, наёра озӣ мегирем, парядка мекунем. қариб ки ман ҳамаи чӣ овардагиам ай Тоҷикистон, тамоми чиз гӯё ки овардагиам. ана нурафен бо свеча янам мутаста янам хелиам овардагӣ, спирт як 4 пачка ба фикрам буд ки амха ки ина 2 пачкаш мондай. анам хеле ёра хушро парядка мекунем, мемонем ин чиза ки нурафен. нарас Мансур набина ёрдамчи мана. раҳмат, ман худам мекунам. ана дидем мада ёрдам метиҳам, чашта ёрдам метиҳам Мансур. иҷа мукалтинам астай. ана ин мази оксалин беҳад нағзай, вақте ки Мансур майда буд вай мекардам, бисёр биништа мешакидам, то ягон кас хонада грипп боша грипп намегзара. оста ман худам мекунам. инам хеле надидем мо кати Мансур нам хеле дикаса уборка мекунем. намемона ягон чия гирме. ҳарчи ки Мансур одати хеле ҳар чизро ба даҳанаш карда надора. инами ҳозирам хеле доро патифтагӣ бошам ки вообще намерасаша. тамом шид Мансур. инам ки дӯстони азиз, чарам парядка кардем. темада ина бинем хати Мансур чӣ хел кардам намедонам. бест ина дида ёрдамчи ма кати ма ҳама кор да ёрдам метиҳам.
Мансур? Все, тамом. Дига непорядка накам. Рафтим дига курум накнем. خدستن جابوشم خیلی زریعی کوپارتوفتگی او را میگیریم هزی دا کاروکچش جوبه جو میکنیم اینا بینن بس ما گیرم امینا استو ما گیرم امینا که انا میگیریم یورم نه خدستن از خلاص پریاد که میکنیم هزیم هر منصور نمون دسته کامیرا کنم چی میکنیم با کامیرا گیریون میکنیم Foi порядка картани либосои Мансурчик. Нами либосошанам хеле порядка картай. Азбошам ёра ҷобаҷо мекунем. Либосошам ахадам нами чида мемонем гӯём. Тампичката мемонам ки шкафта намемонам барое ки тез-тез либосош дар кор шидан мегира. Осунак ҳамҷода мемонам баъд тез-тез гирифтан мегирам. Леки бисёр вақт чӣ мекуна? Мебиёя ҳами либосоша ҳамаша тит карда партофтан мегира. Бисёр вақт не ҳар рӯз қариб ҳар фақат. Барои ҳамин ман тез-тез порядка мекунам, а Мансур боша намхе тит карда партофтан мегира. Либосои чишаиҷа мемонем, брижаву чизоша. Ҷама пешаки уборка кардаги пол барои пол тоза ҳакай. Каре давакай салқиням хистагиай уже дига майкай шурчик пӯшида намешава. Нам хеле либосои баҳориша гӯем буровардагиам. На юра таҳ кардим. Ай Мансур чӣ карди сина бинен? Хулиган надида. Юша таҳ кардим усиста. Усбе Мансур. Намхе Мансур ёрдамчи маҳай. Ҳамин рӯзо катима намхе ёрдам метиҳа, ёрдам дода мегарда. Ана шуртик ҷошам таҳ кардем. Ана боша халати обози Мансур намхе оқа истифода намебарем гӯем ҳами зимистонода мехна ки боша ягон бор истифода мебарем, а тобистонда вообще мо Тоҷикистон вақти омаданам оварда будам ша. Инам хайтаҳ мекунем, ҷа мемонем ша. Вообще ами охирон бор ба ёдам нест кай пӯшида буд. Зимистонда хунук боша мепӯшаву ай хел тобистон чӣ хел гармай ку барои ми истифода намебарем ша. Ини тасмачаш. Ахи дӯстони азиз қариб ки буд кардем. Анам хай чапак роста кати Мансур намхе кардем. тамошобинони азиз иҷа боша боз аз қафои пухтупаз иҷа камтара креветки дорем. Креветкаи мо тоза кардагиян. Фақат мегирем жарид мекунем шуна. Тоза кардаги шамияк ки мисол амо пичоқҳои болош гирифтагӣ барои шахсоне ки мисол намедонанд. Камтара гӯем тозагӣ кардем. ҳозир боша нами креветкаҳоя чи мепазем боз ягона мода авқот барои ужин мекунем. Ана мода барои креветкаҳоя пухтан чи камтарак маска боз руғани ки да авқот медозям хеле иқа як донаи дига чеснок барои маззаш буромадан ва камтараки дига соевой соус намқадар чиз дар корай. Креветкия кореяда мардум шримп мегӯянд, шримп ба забони англисӣ. Беҳад дӯст медоранд. Яке аз гӯем чизҳои баҳрӣ аст ки бисёри баъд истифода мебаранд, бисёр нағз мебинанд. ва намхе дӯстони азиз ба ҳамин тарз мепазем.
نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صفا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صفا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. тамошобинони азиз, ина мудаббик гашид соат 6. мо бо шақати дугонамонам инҷа берун буромадем. Прогулка чӣ хеле ки мебинен, 3 коляска бе коляска буромадан. Беҳад қинай ма қариб ки бе коляска Мансур кати ягон ҷо намерам, барои ки беҳад ғам метия ана ис медава ус медава. Коляскада кишинони нам хел хапакак мешинаду. Даже ягон вақт ки ай коляска фурӯрамша бозӣ кина бугум намефурӯя, мефураша ки нам хел шинаду ма ҳай кунам, нам хел тамошо карда рафтан гира. Нам хел дӯстони азиз, камтарак прогулка мекунем ами тарафҳои хонада. боз ягон плашака барои кӯдако ки дидем, кӯдакора мемонем, меқа бозӣ мекунам. нам хел дӯстони азиз, тамошо кунем тарафҳои хонаи мо, шаҳри Дегура. Нурия? Ай, Нурия, хош бурдай. Хош бурдай, Нурия. Биё коляска алиш кунем. Биё ҷои Мансурда хуб бонша. Биё Мансур фуро. Ты как их шрубдай? Когда? Ай? И пуштушку шудай. Мансур ҳавай манекенто ко одам хелкадисе. Нараз. Ana eski kashida ya. Atxamon gujo mene faqat ham joyda etki. Oyşa xaruba kayko.
Найҷа пеш монда якта магазин бромад, як магазине, як бозор бурем, чанам магазин, ам хеле чизо дора, гуфтем як бурем чизоша, нам хеле тамошо кунем, чӣ хеле ки мебинен. Мо ҷои детский омадем, куҷое ки наравем, кадом магазине ки надуроем, фақат ма бисёртар ҷои детский медурам, чизои детскиш беҳад хушрӯ, маъқул шуд. Наминҷа Мансурчик бозӣ кардестаи се каса, нам хеле хулиганӣ карда бозӣ кардестанд. Иқози тамошо мекунему, баъд насибо мебурем. Nasıl Nini abi? Nini? Güzel, güzel. Nasıl? Lütfen Nini ile kallar.